бардора бародар гуфт ака айфон 7 камера кин айфон 7 памяти 128 гигай 128 гигай нархиш 900 сомонай неш асе 17 550 сомонай неш Samsung Galaxy GD 350 сомонай неш Samsung Galaxy A6 Plus A6 Plus 700 сомонай неш iPhone 5 нархиш 350 сомон iPhone 5 ина бародаро нёкина нархи телефону бародаро бо хабаршин шаҳри Қурғунтепада мақсад магазини акай сапон оптов мета неш Samsung Galaxy GD нархиш 450 сом неш хонораш 300 сомон ина бародаро ай нархи телефону бародаро бо хабаршин кадумтон бародаро ғариб мақсад барои бачаҳотон телефон мехарин нархи арзон ай мақсад доставка бепула бародаро ғариб нёкина нархи телефону бародаро бо хабаршин ки Тоҷикистонда бениҳоят телефон арзон ай ина бародаро марҳамат тамошо кунед бародаро TikTok YouTube да канали хидмат дар YouTube канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем бародаро дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бародаро ина лайкора бизанем видеои навнав мекунем шумо мия кадом да чи телефони маъқуле мефоад реклама кунам дар комментария бинависен номерам телефону ман реклама мекунам бародаро бинависен комментария да ва комментария мехонам дар бораи мақсад камера мекунам